Дар барномаи Ахбори Озодӣ аз охирин ҳодисаҳо дар Тоҷикистону ҷаҳон хоҳем гуфт. Салом, бинандаи азиз. Имрӯз 24 сентябр аст. Дар барнома ин гузоришҳоро дорем. Дар ҳамлаи ахири Исроил ба Лубнон беш аз 500 нафар кушта шудааст. Исроил гуфт ба Ҳизбуллоҳ ҳамла кард. Лубнон аз кушта шудани ғайринизомиён хабар дод. Чойхонаи Харбуза дар Ҳисор, ки бо сарфи садҳо ҳазор доллар сохта, вале истифода нашуд, дар фурӯш гузошта шудааст. Садҳо карат пурсида буданд, ки даромаднокӣ ҳамун барои бюҷети давлат, барои иқтисодиёти миллии Тоҷикистон чӣ қадар фоида мебиёрад. Русия шароити кору зиндагӣ барои муҳоҷиронро сахттар кардааст. Муҳоҷирони таксирон ҳам аз кор даст мекашанд ва мушкилоти мардуми рус меафзояд. Барномаро бо хабаре аз ҷанг дар Ховари Миёна оғоз мекунем. Исроил рӯзи 23 сентябр бомбаборон ба хоки кишвари ҳамсояаш Лубнонро идома дод. Ҳамлаи рӯзи гузашта хунинтарин ҳамла дар таърихи муосири Лубнон будааст. Дар ҳамлаҳои Исроил ба Лубнон беш аз 500 нафар кушта ва беш аз 1800 нафар захмӣ шуданд. Исроил иддао кард, ки ба пойгоҳи Ҳизбуллоҳ ҳамла кардааст. Мақомоти Лубнон гуфтанд, ки зиёда аз 100 нафар аз кушташудаҳо занону кӯдакон ҳастанд. Ҳамкорам Каюмар Сиято гузориши хабаргузории Ройтерсро тақдим мекунад. Артиши Исроил мегӯяд, ки рӯзи душанбе ба пойгоҳҳо ва макони фармондеҳони Ҳизбуллоҳи Лубнон ҳамла кардааст. Мақомоти Лубнон гуфтанд, ки қариб 100 зану кӯдак дар ин ҳамлаҳо кушта шуданд. Бо нашри навори Исроил гуфт ба анбори аслиҳаи Ҳизбуллоҳ ҳамла кардааст. Шоми рӯзи гузашта Бенямин Нетаняҳу, сарвазири Исроил, ба мардуми Лубнон паём дод. Исроил бо шумо ҷанг надорад. Ин ҷанг бо Ҳизбуллоҳ аст. Солҳост, ки Ҳизбуллоҳ аз шумо чун сипар истифода мекунад. Мушакҳоро дар хона ва таҳхонаҳои шумо ҷо карданд, мушакҳое ки ба мардуму шаҳрҳои мо зарар мерасонанд. Барои ҳифзи мардум мо онҳоро бояд нобуд кунем. Артиш ба шумо ҳушдор дод, ки аз маконҳои хатарнок дур шавед. Ҳушдорро ҷиддӣ гиред. Хабаргузории Рейтерс вуҷуди мушакро дар хонаи сокинони Лубнон мустақилона тасдиқ кардан натавонистааст. Ҳизбуллоҳ мегӯяд ҳеҷ силоҳеро дар маҳаллаҳои аҳолинишин нагузоштааст. Ҳазорон нафар рӯзи гузашта аз ҷануби Лубнон фирор карданд ва роҳҳо пур аз мошин буд. Мушакборону вайронӣ аст. Касе он ҷо намонд, ҳама мегурезад. Мо чизҳоямонро гирифтему баромадем. Хабарнигори Рейтерс бо сокинон суҳбат кард. Онҳо ҳоло намедонанд, ки дар куҷо ҷобаҷо хоҳанд шуд ва кай ба хонаҳояшон бармегарданд. Исроил дар ҳамлаи дигаре ба пойтахти Лубнон, шаҳри Бейрут, гуфт, ки Али Карки, фармондеҳи Ҳизбуллоҳро куштааст. Ин гурӯҳ гуфт, ки фармондеҳаш саломат аст. Ҳизбуллоҳ, гурӯҳе ки Амрико онро террористӣ медонад, гуфт, ки чанд пойгоҳи низомии Исроилро бо мушак зад. Исроил мегӯяд, ки мушакҳои Ҳизбуллоҳро аз байн бурд. Пас аз оғози ҷанг дар Ғазза дар як соли пеш, ҳамлаҳои мушакӣ миёни Ҳизбуллоҳу Исроил низ афзоиш ёфт. Ҳизбуллоҳ мегӯяд то ҷанг дар Ғазза бас нашавад, ҳамлаҳояшро ба Исроил идома хоҳад дод. Низоъҳои нав миёни Ҳизбуллоҳу Исроил нигарониҳоро аз хатари як ҷанги бузург дар минтақа бештар кардааст. Мақомоти Амрико, ҳомии аслии Исроил, гуфтанд, ки аз густариши доманаи ҷанг ҳимоят намекунанд. Барномаро бо гузорише аз Тоҷикистон идома медиҳем. Чойхонаи Харбуза дар шаҳри Ҳисор, ки сохтмони онро ба Муродалӣ Алимардонов, раиси пешини Бонки Миллӣ ва Агроинвестбонк рабт медоданд, ба фурӯш гузошта шудааст. Харбуза дар гузашта хусусӣ буд, вале дар пайи қарздории Агроинвестбонк ба ҳисоби давлат гузаштааст. Ҳамкоронамон Шаҳлои Абдуллоҳ ва Абдулғанӣ Абдулваҳҳоб ба ин чойхона рафта гузоришеро омода карданд. Чойхонаи миллии Харбуза дар шаҳри Ҳисор, ки ба ифтихори 3000-солагии ин шаҳр бунёд шуда буд, ҳоло барои фурӯш гузошта шудааст. Кумитаи сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ арзиши ин иншоотро тақрибан 35 миллион сомонӣ ё беш аз 3 миллион доллар эълон кардааст. Музоядаи чойхона рӯзи 27 сентябр баргузор мешавад. Ба иттилои расонаҳо, чойхона бо харҷи беш аз 1 миллион сомонӣ аз ҷониби Муродалӣ Алимардонов, раиси собиқи Агроинвестбонк, сохта шудааст. Ҳоло ин чойхона дар вазъи ногувор қарор дорад. Коршиносон мегӯянд, як далели номуваффақияти иншооти ҷашнӣ дар Тоҷикистон ин аст, ки масъулин ҳангоми бунёд даромаднокии онҳоро ба назар намегиранд. Ҳамин харбузае ки дар Ҳисор буд, онро ҳам якчанд коршиносҳо садҳо карат пурсида буданд, ки даромаднокии ҳамон барои бюҷети давлат, барои иқтисодиёти миллии Тоҷикистон чӣ қадар фоида мебиёрад, чӣ қадар даромаднокӣ аст, чӣ қадар хароҷоташ чӣ қадар аст. Ҳамин чиз аз нуқтаи назари хароҷотҳои энергетикӣ, энерҷияш чӣ гуна таъмин карда мешавад, ҳамин саволҳо буданд. Лекин мутаассифона онҳо гуфтанд, ки мо бояд чӣ сиёсати хирадмандонаро дастгирӣ кунем, аммо ин дастгирии сиёсат хиёнат ба сиёсати давлат шуд. Ба гуфтаи сокинони маҳаллӣ, чойхона камтар аз 3 моҳ фаъолият кардааст. Мақомот дар вақти ифтитоҳи иншоот гуфта буданд, ки 100 нафар дар он ҷои кори доимӣ пайдо мекунанд. Соли 2016 Радиои Озодӣ гузорише нашр кард, ки дар он вазъи ногувори чойхона тасвир шудааст. Бинои чойхона таъмирталаб шуда, бомаш мечакид ва фаъолият намекард. Шаҳрдори вақти Ҳисор Шарифҷон Ҷумазода соли 2020 ваъда дода буд, ки чойхонаи харбузаро ба маркази бузурги омода намудани оши палави тоҷикӣ табдил медиҳанд. Аммо ин нақша низ ноком монд. Қонуну қоидаҳои нав дар Русия кору зиндагии муҳоҷиронро сахт кардааст. Аз ҷумла дар 17 минтақаи Русия таксиронӣ барои муҳоҷиронро манъ карданд. Ширкатҳои таксиронӣ гуфтанд, эҳтимол то охири сол ба камбуди ронандагон рӯбарӯ шаванд. Вале мақомоти Русия фишору азият ва маҳдудият ба муҳоҷиронро идома медиҳанд ва зоҳиран ҳеҷ нигаронӣ аз камбуди нерӯи корӣ надоранд. Ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш медиҳад. Бисёриҳоро хориҷ карданд. Аксарият бо хоҳиши худ тарки таксиронӣ мекунанд. Ман ҳам ният дорам, ки аз Русия биравам. Али муҳоҷир аз Қирғизистон шикоят дорад, ки вақтҳои ахир таксиронӣ дар Русия бисёр мушкил шудааст. Қарору қоидаҳои нав харҷи ронандагони муҳоҷирро бештар кардааст. Дар 19 минтақаи Русия барои муҳоҷирон мусофиркашӣ манъ шуд. Тафтиши таксиронҳо зиёд шуд ва аз аввали сентябр онҳо маҷбуранд барои мусофирони худ ҳам бима ва ё суғуртаи тиббӣ бихаранд. Бино ба омори созмони Цифровой мир, ҳамагӣ чоряки муҳоҷирон имкон доранд шартҳои нави гирифтани парвонаи таксирониро иҷро кунанд. Пештар ронандаҳои таксӣ хеле зиёд буданд, ҳоло кам шудааст. Сабаби аслӣ мушкил будани сабти ном аст. Бисёриҳоро бо қайди қалбакӣ боздошт ва хориҷ карданд. Фикр мекунам, таксиронҳо 40% кам шуданд. Аксарият бо хоҳиши худ мераванд. Як қоидаи нави дигар барои таксиронҳо иваз кардани ранги мошин бо рангест, ки мақомот барои ҳар минтақа муайян карданд. Ҳамчунин доштани роҳхат бо қайди муоинаи тиббӣ ва техникӣ зарур аст. Ба тахмини коршиносони ширкати Яндекс Такси, Русия то охири сол бо камбуди шадиди ронандагон рӯбарӯ мешавад. То охири соли 2024 дар Русия тақрибан 130 ҳазор ронандаи таксӣ намерасад. Сабаби ин камбуд ҳам сахттар шудани сиёсати муҳоҷират ва танзими кор дар ин самт гуфта мешавад. Аксари ронандаҳо ба корҳои дигар рӯ меоранд. Баъди ҳамла ба толори консертии Крокус дар наздикии Москав, фишор ва тафтиши муҳоҷирон дар Русия ба маротиб зиёд шуд. Дар 7 моҳи соли 2024 Русия 100 ҳазор шаҳрванди хориҷиро берун кардааст. Бексултон 6 сол боз дар ширкати Яндекс Такси кор мекунад. Мегӯяд, вақтҳои ахир ширкат онҳоро ба пардохти пули бештар маҷбур мекунад. Ба фарқ аз ҳар вақти дигар, ҳоло нарх боло рафтааст. Масалан, мо пештар агар ба маблағи 1500-1600 рубл то фурудгоҳ мерафтем, ҳозир мо субҳ ба маблағи 2000-2500 рубл меравем. Ба гуфтаи таҳлилгарон, аксари ронандагони таксӣ ҳоло барои иҷрои қоидаву талаботи нав имкон надоранд. Онҳо қисми зиёди даромадашонро барои кирояи мошин медиҳанд. Ҳама чӣ аз кор мемонад. Агар фишору давондани муҳоҷиронро идома диҳанд, ба худи Русия душвор мешавад. Бо дасти худ барои худ мушкил месозанд. Сиёсати зидди муҳоҷират ҷараён дорад. Ҳама чиз сахттар мешавад. Ман фикр мекунам, сабаб ин аст, ки дар ҷанг одам намерасад, муҳоҷиронро ҷалб мекунанд. Ширкатҳои таксӣ ҳадс мезананд, ки камбуди сахти ронандаҳо сабаби болоравии роҳкиро мешавад. Бахшу соҳаҳои дигари Русия ҳам ҳоло ба норасоии нерӯи корӣ рӯбарӯ ҳастанд. Ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, сабаб боз ҳам сахту мушкил шудани қоидаҳои иқомат ва кори муҳоҷирон дар Русия аст. Гузорише буд аз ҳамкорам Тоҳири Сафар. Бинандагони гиромӣ, дар ин фурсати барнома порчаеро аз суҳбат бо Нуруддин Қаршибоев, муассиси яке аз созмонҳои ҳомии хабарнигорон ва озодии баён дар Тоҷикистон мебинем, ки 25 сол пеш созмони Нансмитро таъсис дод. Анҷумани миллии расонаҳои хабарии мустақили Тоҷикистон, ки то ҳол яке аз созмонҳои фаъол боқӣ мемонад. Ҳамкори мо Иршод Сулаймонӣ аввал аз Нуриддин Қаршибоев пурсид, ки 25 сол пеш замони таъсиси созмон матбуот ва хабарнигорон чӣ аҳволе доштанд? Вазъи баъди низо буд. Ягон расонаҳои мустақил ба майдон меомаданд ва барои бозсозии Тоҷикистон мехостанд саҳми худро бигиранд. Ҳамзамон он таъсири ҷанги шаҳрвандӣ асари худро ба ҳаёти рӯзноманигорон низ гузошта буд. Ҷуръати сиёсӣ, ҳирфаият, амсоли ин омилҳо ба таври назаррас барало мушоҳида намешуданд. Устод, яке аз ҳадафҳои шумо ва созмонеро ки шумо таъсис додед, ин мусоидат кардан ба рушди худи расонаҳо ва ҳамин тавр озодии баён дар ҷомеа аст. Бале. Вале вазъеро ки мо имрӯз дорем, оё мешавад гуфт, ки масалан ба ӯ чизе ки шумо ҳадаф гузошта будед расидем ё натиҷа баръакс шуд? Ман фикр мекунам, ки як замоне буд, ки расонаҳои мустақили Тоҷикистон дар ҳақиқат дар рушди озодии баён, дар таъмини гуногун ақоидӣ дар кишвар саҳми худро доштанд. Вале солҳои охир вазъ муташанниҷ шуд ва бинобар ин ҳатто дар сатҳи байналмилалӣ ҳангоми муҳокимаи ҳисоботи ҳукумати Тоҷикистон ва ҳисоботи алтернативӣ аз ҷомеаи шаҳрвандӣ барои таъмини озодии баён дар Тоҷикистон тавсияҳое ҳам ироа шуд дар се даври баррасӣ кардан дар Шӯрои ҳуқуқи башар. Бинандаи гиромӣ, гуфтугӯи комил бо Нуриддин Қаршибоев дар бораи матбуоти Тоҷикистону мушкилот ва пешрафти он ба зудӣ дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр мешаванд. Раҳбарони Тоҷикистону Эрон ҳамкориҳои ду кишварро баррасӣ карданд. Мулоқоти Эмомалӣ Раҳмон ва Масъуд Пизишкиён рӯзи 24 сентябр баргузор шуд. Ҳар ду барои ширкат дар Маҷмааи умумии Созмони Милал дар Амрико ҳастанд. Тибқи иттилои расмӣ, Эмомалӣ Раҳмон аз рушду тавсеаи назарраси робитаҳои дӯстиву бародарӣ ва ҳамкории мутақобилан судманд бо Эрон ёдовар шудааст. Ва бинандаи азиз, сипос, ки то поёни барнома бо мо будед. Хабарҳои бештар дар вебсайти Озодӣ.орг ва дар саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, шабакаи Иксу, Телеграм ва Ютубу Тикток нашр мешаванд. Худо нигаҳдор.